салом алейкум дӯстон, салом алейкум подписчикои муҳтарам. зиёди шумо мегӯед ки фақат ҳамин канали шумо барои саволу ҷавобе? Не, канали ман ҳама тарафа. маслиҳат медиҳем, ба саволҳо ҷавоб медиҳем. Баъзан вақт зиндагии худ ба куҷо сафар мекунем, чӣ ҳол дорем, ба дӯстон низ мерасонем. Чунки дӯстони зиёди ман дар канали ман аз роҳҳои дур тамошо мекунанд. дӯстони азизам, зиндаву саломат бошед. имрӯз 1 май 2023 бинед ки бобиҷони набераҳоям ҳоҷи бобо барои набераҳо шашлик пухта истодааст. ҳозир акун насиб бошад, набераҳо ба хона меоянд, ба хонаи бобиҷону бибиҷонашон меянд, мешинанд, шашлик мехӯранд, лаззат мебаранд. худованд ҳамаи шуморо дар зиндагӣ пешсаф кунад, дар зиндагӣ барор тиҳад. касе ки орзуи набера дошта бошад, худованд соҳиби набера